дождешься, как они, если возьмутся за таксистов. Мама, Всех этих индейцев домой отсюда выпернут. самолетик, вау. И Яндекс встанет Идут. на какое-то время. Зайчинка. Да? Это понятно. Зайчинка. Шмак жүріппесің? Зайчинка. Аэропорт жүріппесің? Да просто Самолетик? раз-два я общался, работает. Вот там. Да. В основном эти Большой. узбеки, таджики, армяне. Идут. Наверное, салом ба ҳамаи тамошобинон. мо аллакай аэропорт омадем, баъд видео кардестем барои он ки саҳар хестем кору бор ҷамъ кунавакн. Ис биён Нилуфар. Нилуфар ис биён. манҷа ҳама дада шози мебиён. ҷа багажи мо истода шавҳарам рафтан чӣ хеле ки худшон гуфта аробагирӣ. ис як тараф Нилуфар. манҷа аэропорт омадем. Просто каб як намуд такси кати омадем ки бовар кунед. Мошини мо вай лимузин беҳад безеб. Фар ис биёен. Нилуфар сумкачашам хел вазбин. Хариб ремента партуса равем да. мо ҳамаша мана ҳамаи бороя ҷобаҷо кардем. акнун киҷо мерем ҷон? мана аэропорт 3 сол да 3 сол пас бо омадем ҳамҷа. Нилуфар хоб мехоҳадам. монда шудагӣ. хоб намехоҳед шумо? не хоб намехоҳад. рафтем. Нилуфар ташна шудай. хайрияда об гирифтем мо даст мода. пура 2 соат раҳ омад. раҳи 1.5 соата 2 соат пробка беҳад бисёр буд. хай нағз омадем. лекин такси ужас буд. тамошобинони гиромӣ беҳад. ман инҷа ҳама далидестан. ози шавҳарам рафтагӣ ҳастан. ози мебиён вай чӣ мегӯянд шав. баъд раиса гуфтан дар рости гап намедонам ки чанд соат пеш регистратсия сар мешавад. масалан багажу дига чизе буда додан. хай оз мерем мефаҳмем ҳамаша. вале мо нав омадем гӯем. беҳад имрӯз ҳаво ҳама хел гарм ки тамошобинони гиромӣ наисондагӣ аст ки 20-22 дараҷа. не ки ба фикрам ай 22 дараҷаи бисёртар ҳастай. худо ба шукр ки мо аэропортда. Нилуфар монда шудагӣ хоб мехоҳад. маълум ки ҳам хел хоб мехоҳад. ҷа мошинаи барои чӣ оварда монда бошанд? ҳама хел барои вай выставка. да манавай девочка. да девочка сумочка дошта. ҷа освещение ай уснай офтобай оха хушрӯ нест. мошинои вай старинни қадимаҳо хушрӯ мондагӣ. даже велик мана ҳаст. набинан чӣ хабар ҷой. инош мотоциклами. да набинан аҷоиб бод да. ин тарафаша бинанд. ин тарафашдам ҳаст. Нилуфар Нилуш бай ҳама каса мо шиштем самолёт да ҳама самолёт да шиштани ҳама хурсанд. не ки ҳама монда. ана мехел самолёт. мо беҳад хурсанд. илоҳим касе ки мехоҳад тоҷикистон рафтан, касе ки орзу дорад ҳам хел тоҷикистон рафтан, илоҳим ҳам хел ҷои мода бошад ба монанди мо ҳам хел хурсанд бошанд. илоҳим барое ки боварӣ дорам ки бисёриҳо мехоҳанд тоҷикистон рафтан. мо ҳам хел хурсанд. мо ҳозир беҳад хурсанд.
лекин беҳад монда шудем ҳама каса. Насрин иншолло сиҳат саломат рафта расем, бо ҳамаша гап мезанем, бо ҳамаша мегӯем чӣ хел шуд, чӣ хел нашуд. Асосан ки оз мо самолёт даем, тамом, дига ҳечи нест. Вай самолётик, самолётик, самолётик мана. Шумо хурсанд? На, монда шудем, на? Чақадр давотам. Нилуфар, ай ҳама бисёр нилуфар монда шудаги аз ин нилуфар ба фикрам таб хобиш мебарад. Ай ман намешаде хе. Что намешала? Торикида афсуски он қадар маълум нест. Иншалло мо аллакай рафтестем. Нилуфар да корча увлекаш дар кор тамом. Да. Нилуфар ай хуб хест, самолёт шиштак, берун борон, тамошобинони гиромӣ беҳад борон гуфтанд ки 10 дараҷа гарм аст, тамом. Анам хелоз мо мефроем. Насиб берун борон да, нилуш. Нилуфара ба зур хезондем, ай хубаш беҳад хоб. Гуфтем ки хай ай хубаш хеза ба хона мерад ба ҳазур хоб мерад.